салом алейкум да ҳама подписчико хубе созе кор боротон хубае ва аэропорт дамадедва ирӯз бародарое ки билети дамадедва самарқанд харидаган соатҳои 12 да иншааллоҳ рейс чонсар мешавад ва соатҳои 3:45 парвоз мекунад. Салом алейкум ака. Алейкум салом. Билета чанд харидиака? Билета 9000. 9000. Ай киҷо харидиака? Ай Пристан. Ай то Пристан чанд қа пешака? Я 2 рӯз пеш. 2 рӯз пеша? Дамадедва самарқанд. Хай духтар шаспорди агар ҷои қиди надоштан? 3000. Чӣ гуфтани подписчико ака? Чӣ гуфтанӣ ки ҳамин чанд қа метавонанд? Шатақати, мушқати, чанд қати бизананд. Лек як акай ҷабурдида ку агар он баромад наозид га лайк намегира Абдулло. Акай ҷаб ёхида. Бародаро Абдулло лайк амоне. Ако ассалому алейкум. Аки Авдило да лайк без пашад моне ки мо 2 боршид билет хиридесам. Ба номи Аллоҳ 2 боршид. Аки Авдило буромад мекунад. А кери бача хирем шеринара. Ана шеринар омад адри гуза. 2 боршид ма билет гирисам хако. Хотири хизматош сагиро лайк фаромӯш накунен. Ай ака мо сухтум дигар ранги моно суза. Дар амони Худоҷон майла давай мо рафтем период Самарқанд. То респект ба акай Абдулло ки наомад хай бурдод. Бо ба номи Худо шери нарай боб кофта омад. Бо 5000 гирет кардем ки хай дар раҳнамони ака. Омадани набуд не ахар файроз шкадам бечора бонде нагуф омадак. Ба номи Худо 11000 сум сурум арақ кидай. Арақ чак чак. Сагиро ма сагири онум лайк фаромӯш накен. Яги тайса бача. Шери нара. Бечора занг задем барои духтар бухтар занг задем омад ёрдам мондод дастгириш кунед ҳама вақт ёрдам метиҳад. ҳора кида сама чира гардонда метиҳад. 11000. Дамадедва Самарқанд. Чанд қа пешака? 2 соат пеш да. 2-3 соат пеш. Наздик шавад қиматтар мешавад. Ман ҳамин рӯз рафтам аз Жуковский гирифтам. Аэропорти Жуковский? Аэропорти Жуковский гирифтам дамадедам рӯй кардан 9000. Духтар шуда уҷа духтар ша ҳаминҷа споридам. Инҷа 3000 ҷа духтар Ба номи Худо айдеғаз има айма 22000 қалди дига. Айда душамра гиси хундам. Вай арзон буд ба Худо. 9000 рози Самарқанд 3000 ҷа духтар. Вай арзон буде. Ина бечора ка Абдулло файрод ки омада ина буд ка гамон да замин надохт омада лайк ка бизанем бачаҳои фархор мехона буремина асрор ёқуб бием буремина санотон ба Худо майл раҳмат ҳама вақт